идомаи гуфтори романи замини падарон. боби 15. диловар саҳарӣ барвақт бедор шуда чашм кушод, ки дасти нафисе то оринҷ луч аз гардани ӯ маҳкам оғӯш кардааст. адолат тани куртаи ҳарири арӯсӣ сари синаҳои сафедаш кушода, бо кукулҳои чун навдаи маҷнунбет парешон ва лабони чун барги гул нозуки ба табассум моил ба вай ҷафз шуда мехобид. диловар сарашро андак бардошта, аз чашмони масти хоби адолат оҳиста буса кард. арӯс бе он ки чашм кушояд, ба ҷавон боз ҳам ҷафзтар шуда аз гардани ӯ сахттар оғӯш кард. ана ҳам ту хоб мекунем гуфт ва боз хобаш бурд. сари диловар чарх зада рафт. ӯ масти висол, масти нозу адоҳои арӯси дилбараш буд. ӯ фикр мекард, ки акнун ҳаёти вай ҳар саҳар ҳамин хел оғоз мешавад. ҳар саҳар ӯ бедор шуда худро дар оғӯши арӯси нозанинаш мебинад. вай аз китфони нимӯрёни арӯс оғӯш карда, хеле вақт бо хаёлҳои ширин бедор хобид, то ки ба хоби адолат халал нарасонад. баъд оҳиста дасти арӯсро аз гарданаш гирифта, рӯи синаҳои анораш гузошту болои ӯро бо кӯрпа пӯшида, худаш лағжида аз ҷойгаҳ фаромад. офтоб нав тулӯ мекард ва аввалин нурҳои зарини ӯ аз тарқишҳои қамишкапа ба дарун даромада, ба рӯю мӯйҳои адолат ҳусни тоза, ҳусни зарин ато мекард. диловар аз ин ҳусни тозаи арӯс ба шавқ омада, аз вай чашм канда наметавонист ва аз тамошои рӯи зебои ӯ асло сер намешуд. вай ба болои сари адолат хам шуда, зулфони каҷакдорашро сила карда бусиду, баъд ҷомаи алочаи домодиро ба китф партофта берун баромад. сардии пагоҳии баҳор гуворо буд. диловар аз ҳавои тоза ва фараҳбахш як нафаси чуқур кашиду беихтиёр ба сӯи хонаи амаки Ҷамолбек нигоҳ кард. он ҷо янгаи Хайригул бо Шакаргул рӯбарӯ истода дар чӣ хусус маслиҳате доштанд. онҳо аз дур диловарро дида, зуд ба хона даромада рафтанд. шармида рафтанд ё нахостанд, ки диловар онҳоро дида шарм кунад? инро диловар муайян карда наметавонист. лекин ӯ дар дил ҳис мекард, ки ҳоло аз рӯбарӯ омадан бо янгаи Хайригул ва амаки Ҷамолбек шарм мекунад. аммо пурсед, ки барои чӣ, гуфта наметавонист. табиати одам аҷиб аст. агар ягон кори хубӣ ба ҳама маъқул карда бошад, ҳиҷолат кашида меистад, гӯё ки аз гуноҳе гузашта бошад. баръакс, агар ягон кори бад карда бошаду дар ҳақиқат ҷойи шарму ҳаё бошад, берӯю беҳаё мешавад. лекин диловар ҳоло дар дилаш аз амаки Ҷамолбек, аз янгаи Хайригул беҳад миннатдор буд, ки ӯро ба худ домод карданд. барои ин некиашон диловар аз онҳо як умр қарздор шуда мемонад. вай бояд, ки ба онҳо фарзандӣ кунад, писар шавад. барои адолат ҳар чӣ кунад меарзад. ва ҳолон ки онҳо аз ӯ қалин ҳам нагирифтаанд, баръакс ҳар чӣ доштанд барои тӯй харҷ карданд. қамишкапаи урёни ӯро чунон зебову оро дода буданд, ки бо чизу чора пур шуда буд. ба қамишкапаи сарди ӯ арӯс не офтоб оварданд. бале, офтоб оварданд. диловар ба лаби канал рафта, дар оби равон дасту рӯй шуста, бармегашт, ки бо Нусратхоҷа рӯбарӯ шуд. нигоҳи Нусратхоҷа ин пагоҳӣ ба диловар кимчихел ғайриоддӣ ва пурасрор намуд. чашмони ӯ аз хоб монда, сурх шуда варам кардагӣ буданд. ҷуръати ба рӯи диловар рост нигоҳ кардан надошт. метарсид, ки мабодо аз нигоҳаш сирри дилашро пай барад. дар айни ҳол
ӯ ҳис намуд, ки Диловарро дӯст медорад. ӯро чун додар, чун фарзанд дӯст медорад. ин ҳол кори Нусратхоҷаро боз ҳам мураккабу мушкил мегардонид. имрӯз чӣ гит мекорем? Арӯз бигзор дар хона шинад, гуфт ӯ ба Диловар. Нусратхоҷа аввалин бор ба Диловар ин тавр сард муомила мекард. Вале Диловар инро пай бурда бошад ҳам маълум накарда хандид. Албатта, раис, гумон кардед, ки ман дигар аз хона намебароям? Аз ин ҷавоби Диловар Нусратхоҷа сурх шуда шӯхиомез гуфт. Ман надонам, мурғ кург шавад, 40 рӯз тухм зер карда хоб мекунад. Мабодо ту ҳам ҳамтон накунӣ гуфтам дия. Хотирҷамъ бошед, раис, гуфт Диловар. Мо мурғи кург не, мо аз хурусчӯҷаҳои бетоқат дар ягон катак ором истода наметавонем. Ҳамин тавр? Пурсид Нусратхоҷа. ӯ аз бағалкисаи нимтанааш як соати тиллои занҷирадор баровард ва онро ба Диловар дароз кард. Инро гирифта мон, туёнаи ман. Диловар, ки ҳаргиз чашмдори ин хел тӯҳфаи қиматбаҳо набуд, дасту по хӯрда дудила шуда, соатро нагирифта гуфт. Ако, лозим не, ман бе ҳамин ҳам аз шумо розӣ, ба тӯи хизмат кардед. узру манзарро мону инро бигир, гуфт Нусратхоҷа. Ту маро қатори бегонаҳо надон. Ман туро ба худ додар хондагӣ. Раҳмат, ако, гуфт Диловар ва тӯҳфаи ӯро бо ҳиҷолат қабул карда, ман аз шумо бе ҳамин ҳам қарздор. Боз қарздораш чӣ? Ранҷид Нусратхоҷа. Ман инро ба ту қарз доданӣ не, як маҳрам тофта аз дил бароварда додам. Аз туёнаи арӯз мо қарздор. Ташаккур, бо ҳаяҷон гуфт Диловар. Ҳамин тӯҳфаи қиматбаҳо ба ҳардуямон ҳам мерасад. ҳоҷати туёнаи дигар нест. Умархон дар хонаи Идрис бошад? Пурсид Нусратхоҷа гапро ба дигар сӯ бурда. Шояд, лекин дуруст намедонам, гуфт Диловар. Мумкин дар хонаи амаки Ҷамолбек бошад. Майлаш, ман ӯро худам рафта меёбам. Баъд ту ҳам баро, гуфт Нусратхоҷа ва ба сӯи хонаи Идрис рафт. Диловар лаҳзае аз қафои ӯ нигоҳ карда истода, фикр кард, ки чӣ марди аҷиб аст ин Нусратхоҷа. На дӯстиашро дуруст мефаҳмию, на душманиашро. Ба ҳар ҳол, вай ба ман ҳоло душманӣ накардааст, аз дил гузаронид Диловар. Лекин сабаби некиҳояш чӣ бошад? Ту маро қатори бегонаҳо надон. Ман туро ба худ додар хондагӣ мегӯяд. Пас бегонаҳо кистанд? Умархон, Идрис, амаки Ҷамолбек? Не, ин тавр набудагист. балки вай ба ин маънӣ нагуфтагист. Вай шояд ба ҳар эҳтимол пешакӣ маро огоҳ карданист, ки минбаъд ӯро аз бегонаҳо фарқ кунам. лекин тӯҳфаи ӯ дар ҳақиқат чизи арзанда аст. Ба соат нигоҳ карда худ ба худ гуфт Диловар. Нусратхоҷа одами пухта, ба ҳар кас ин хел тӯҳфа карда намегирад. ин тӯҳфа ва он суханҳои вай бояд маъниҳои ниҳонӣ дошта бошад. шояд ӯ гуфтанӣ бошад, ки ҳар кор вақту соат дорад. бинобар ин дӯсту душманатро аз ҳол шинос. маро қатори бегонагон надон. ӯ кадом корро дар назар дорад? хайр, зинда бошем, мебинем, гуфт Диловар ва як нафаси чуқур кашида, тӯҳфаи Нусратхоҷаро ба кисаи бағалаш андохта, ба қамишкапаи худ равон шуд. соат мисли як санг вазн дошт. ба синаи ӯ хунук мерасид. Адолат кайҳо бархоста, даруни қамишкапаро рӯбучин карда, ҳама чизу чораҳоро ба тартиб гузошта, аз оби чойҷӯш дасту рӯ шуста, интизори Диловар буд. ӯ зуд аз паси пардаи даромадгоҳи капа ба берун поида нигоҳ карда, медид, ки Диловарро Нусратхоҷа ба гап гирифта истодаасту омадан намемонад. дилаш тангӣ карда ба Нусратхоҷа лаънат мехонд. Диловар
аз дари капа даромада буд, ки Адолат аз рӯи таълимоти модараш таъзим карда салом дод. Диловар ӯро оғӯш карду бусид. «Ман чой монам?» пурсид Адолат. «Не», гуфт Диловар, «ман худам. Расмаш келин то 3 рӯз дар хонаи домод меҳмон мешавад. Баъд ихтиёрат». «Имрӯз ҳам ба кор меравед?» «Ҳо, имрӯз чигит мекорем», бо тантана гуфт Диловар. «Майлаш, шумо ба кор равед», андешамандона гуфт Адолат. «Ту дар хона танҳо зиқ мешавӣ?» пурсид Диловар. «Ман нисфи рӯзӣ омада хабар мегирам. Агар хоҳӣ, додарат Зокирҷонро ҷиғ мезанам». «Не, ҳеҷ кас лозим не», гуфт Адолат. «Ман танҳо бошам ҳам зиқ намешавам. Шуморо ёд карда мешинам». Диловар ӯро дар оғӯшаш сахттар фишурду боз буса намуд. Вай фикр мекард, ки дар ҳақиқат Адолат дар хона рӯзи дароз танҳо зиқ мешавад. Чӣ бояд кард? Диловар аз дилу ҷон мехост, ки Адолат ҳамеша дар паҳлӯяш бошад. Дар саҳро, дар сари кор, албатта ӯ зиқ намемонд. Лекин ӯ ҳоло арӯси нав аст. ӯро ҳамроҳ ба саҳро бурда намешавад. Мардум мегӯянд, ки фалонӣ арӯси навро як рӯз ҳам дар хона нашинонда ба кор баровардааст. Ва ҳолон ки ягон зан то ҳол дар саҳро кор намекард. агар онҳо ҳам ба кори колхоз мебаромаданд, чӣ хуб мешуд. хеле корро сабук мекарданд. эҳтимол он вақт имсол ҳоҷати муҳоҷиркашонӣ ҳам набуд. вале ҳоло Диловар маҷбур аст ба муҳоҷиркашонӣ равад. вай ба Нусратхоҷа ваъда дода буд, ки баъди тӯй ҳатман меравад. Адолат чӣ кор мекунад? Боз танҳо? Не, дар он вақт вай бояд, ки то баргаштани Диловар ба хонаи падару модараш рафта истад. агар вай «Не, ман дар қамишқапаи худам зистан мегирам» гӯяд, Адолат ҳамин тавр ҳам гуфтанаш мумкин. дар афсонаҳо нақл мекунанд, ки духтарони подшоҳ аз қасри шоҳона кулбаи эҳзони шавҳарро авлотар донистаанд. «Чӣ ин қадар ба хаёл рафтӣ?» пурсид Адолат. «Ман туро фикр карда истодам», бо табассум ҷавоб дод Диловар. «Шумо аз ягон чиз дар хавотир ҳастед?» ҷиддӣ пурсид Адолат. Не, оромона ҷавоб дод Диловар. Вай ҳоло ба чашмони сиёҳи дилбараш мафтун шуда нигоҳ мекард. «Очам аз Аброр бисёр дар хавотир буданд», хаёлолуд гуфт Адолат. «Метарсиданд, ки тӯйро фаҳмад, омада дилсиёҳӣ мекунанд». Диловар Аброрро кайҳо фаромӯш карда буд. Бинобар ин бо тамкин гуфт: «Очаат беҳуда аз Аброр хавотир мекашад. Аброр тарсончак аст. Шаби тӯй ба ин ҷо намеояд». «Баъди тӯй чӣ? Ту аз вай метарсӣ?» «Пештар наметарсидам. Ҳозир метарсам. Акнун метарсам, ки мабудо ба ту ягон кор кунад», гуфт Адолат, нахустин бор ба туту гузашта ва Диловарро маҳкам оғӯш карда, сарашро ба сандуқи синаи ӯ ҷафз кард. «Ман барои ту бисёр метарсам. Ман бе ту дигар 1 соат зистан намехоҳам. Агар донам, ки касе ба ту қасди бад дорад, ман вайро бо дандонҳоям газида қима мекунам. Чашмонашро бо нохунҳоям канда мегирам». «Ана дидӣ», гуфт Диловар, дасти нозуки Адолатро бусида, «дигар ба ману ту ҷои тарсу ҳарос нест. Мо ҳамдигарро аз душманҳо ҳимоя карда метавонем. Ба ғайр аз ин, дар гирду атрофамон одамҳои нағз бисёранд. онҳо низ ба мо мадад мекунанд». «Кӣ нағз? Нусратхоҷа?» пурсид Адолат. Чашми вай дар гур. «Ман аз вай метарсам. Вай хеши Аброр мешавад. Вай ба мо нияти бад надорад». Барои осоишта кардани Адолат гуфт Диловар. «Ин пагоҳӣ ба ман тӯёна гуфта 1 соати тилло дод». Диловар соатро аз кисаи бағалаш баровард. Соат ба Адолат маъқул шуд, вале ӯ ҳамон лаҳза фикр кард, ки агар ин хел чизи қиматбаҳоро Нусратхоҷа аз пули худаш мехарид, ҳеҷ гоҳ ба каси дигаре тӯҳфа намекард.
ин ба вай аз ягон ҷойи ғанимат афтодааст. ман инро ба гирифтан гирифтаму аммо як чети дилам ғаш аст, гуфт диловар. вай ҳам албатта аз ман ягон чиз умедвор будагист. ман ба як ҳисоб аз вай қарздор шуда мондам. аз ин гапи диловар адолат бӯйи як чизи бадро ҳис карда, як ларзиду ин тавр бошад зуд бурда ба худаш деҳ, соаташ аз сараш монад, гуфт адолат. хуб намешавад, гуфт диловар. як нафаси дароз кашида табассум кард. аз рӯи одат дӯст тӯҳфа мекунад, тӯҳфаро қабул накардан мумкин нест. охир аз они вай тӯҳфа не, дарди сар ку? бале, баъзан дарди сар ҳам тӯҳфа мекунанд, хандид диловар ва ба соат як нигоҳ карду онро ба кисаи бағалаш андохта бархест, то ки чой монад. ба кор дер мешуд. боби 16. замин мисли кафи даст ҳамвор буд. онро сурма бар ин маҳину мулоим карда, аз болояш барои нигаҳ доштани нам мола кашида ба кишт омода карда буданд. агроном Умархон сари зону нишаста як каф хок гирифта нами заминро санҷид ва баъд хокро як бӯй кашид. хоки намноки сиёҳтоб аҷаб бӯе дошт. аз он бӯи баҳор, бӯи сархушккунандае меомад. ба кишт сар кунем мешавад, гуфт Умархон ва Нусратхоҷа рӯй оварда. ҳама мунтазири ҳамин сухани агроном буданд. идрис барои овардани аспи абраш рафт, ки онро ба тухми пошак бояд банданд. мӯйсафед Мирзохол халта бардошта барои овардани чигит ба сари ҳандақ рафт. он ҷо амаки Ҷамолбек бо як ҷавони дигар чигити тар карда мондаашонро ба сабадча андохта аз об ҷудо мекарданд. диловар бо ишорати Умархон аз дасти тухми пошак бардошт. онҳо ду каса тухми пошакро ба сари замин гирифтанд. баъд Умархон бо ёрии диловар мурватҳои онро тофта барои кор омода кард. идрис аспро аз лаҷомаш дошта ба тухми пошак наздик овард. диловару Умархон тухми пошакро ба асп бастанд. амаки Мирзохол ба дули тухми пошак чигит пур карда ба диловар рӯ оварда шӯхиомез гуфт: расмаш ба арӯсу домоди нав шаби якум зани сербачае ҷогаҳ меандозад, то ки келину домод сербачаву серкача шаванд. шояд ки чигити аввалинро ҳам домоди нав карда пахта серҳосил шавад. бале бале амак, гуфт идрис рӯҳ гирифта. агар келину домод ҳамроҳ омада кишт мекарданд, боз беҳтар мешуд. ин кори мушкил не, лозим бошад диловар давида рафта арӯсро ҳам мебиёрад, боз шӯхӣ кард Мирзохол. амак, шумо аз афти кор мехоҳед ки арӯсро берӯйнамогӣ бинеду ин хел намешавад, гуфт Умархон хандида. чӣ хел берӯйнамогӣ? ба гап ҳамроҳ шуд Нусратхоҷа, ки то ҳол бетараф меистод. агар арӯс қабул кунад, мо ҳамин 20 гектар замини ба кишт тайёрро ба вай мебахшем. саховати шумо ба ҳама маълум, раис, гуфт идрис. беҳуда нагуфтанд, ки харҷ агар аз кисаи дигар бувад, ҳотами той шудан осон бувад. Мирзохол дар дилаш хурсанд буд, ки идрис Нусратхоҷаро боб мекунад. бинобар ин ӯ маънидорона гуфт: саховати раис дар ҳақиқат беинтиҳост. гапҳои идрису Мирзохол ба иззати нафси Нусратхоҷа мерасиданд. вай оташин мешуд, вале зуд қаҳролудии худро ба ёд оварда, ҳоло ҳозир бо ҳама, ҳатто бо идрис бояд созиш кард. идрис ҳар кас чени қудраташ саховат мекунад, гуфт ӯ бо тамкин. масалан, мо агар ба меҳмон гӯсфанд кушем, ту мурғи марҷон мекушӣ. амаки Мирзохол бошад, оҳубара мекушад. амаки Мирзохол, гуфт идрис бо овози баланд. раис ба оҳубараи шумо даҳон андохта истодааст.
амаки Мирзохол як оҳубараи ром дошт. онро шабу рӯз аз гург эҳтиёт мекард, бехабар аз ин ки рӯзе гургҳои дупо ба вай даҳон меандозанд. гуфт Мӯйсафед дар дилаш ва баъд оромона ҷавоб дод: ман ҳам тахмин мекардам ки ягон вақт раис аз ман ҳамин оҳубараро мепурсанд, зеро ки аз рӯи шунидам гӯшти оҳубара ба марду зани безурриёт дору будааст. марди безурриёт? Мӯйсафед Мирзохол худаш надониста ба ҷои ҷароҳати Нусратхоҷа нохун зада буд. гапи ӯро раис кинояву таъна фаҳмид. ба ин Мӯйсафеди аблаҳ гап зану гап шунав, аз дил гузаронид ӯ. аммо Мӯйсафед ҳанӯз суханашро ба охир нарасонида буд. модом ки гап аз саховат рафт, мегуфт ӯ мулоимхунукона лабханде карда: майлаш, як оҳубара садқаи сари раис, ман мебахшам. лекин ин кас ба ивазаш ба ман чӣ медода бошанд? 20 гектар замини пахта аз шумост. аксия карда механдид Идрис. тобистони дароз дар офтоб сӯхта, арак рехта каланд мекунед. ту сабр кун, ҷаноби раис худашон ҷавоб диҳанд, хитоб кард Мирзохол. амак, савдои мо осон намепухтагӣ барин, боз созишкорона ҷавоб дод Нусратхоҷа. шумо ҳар чӣ хоҳед талаб кунед, баъд ман фикр карда ҷавоб медиҳам. Умархон ҳис намуд ки Идрису Мирзохол Нусратхоҷаро дар ҳолати ногувор гузоштаанд ва агар ӯ мудохила накунад, ногузир як дилсиёҳие рӯй медиҳад. ӯ ба Идрис муроҷиат карда гуфт: канӣ кӣ аз лаҷоми асп мегирад? охир аввал ин савдоро пазонем, хандида ҷавоб дод Идрис. вай савдоҳо бегоҳӣ шудан мегирад. ҳозир вақти кор аст, ҷиддӣ гуфт Умархон. Нусратхоҷа дар дил аз Умархон хурсанд шуд, ки ҳарчи ӯ ба мадади вай расида, гиребонашро аз чанголи Идриси беору Мирзохоли бетавфиқ халос кард. Идрис мувофиқи нишондоди агроном аз лаҷоми асп гирифта мекашид ва диловар аз дастаи тухми пошак дошта онро рост нигоҳ медошт. Умархон аз паҳлӯи онҳо гашта ба корашон назорат мекард. хатоҳояшонро сари вақт нишон медод. Нусратхоҷа низ мувофиқи вазифааш думдуми онҳо мегашту зуд зуд хам шуда ҷойҳои тухми пошак гузаштаро бо ангуштонаш кофта медид, ки чигит афтидааст ё на. амаки Мирзохол дам ба дам аз халтаи обшори худ ба дули тухми пошак пунбадона мерехт. дар айни гармии кор аз роҳи калон мошини сабукраве пайдо шуду аз он Урунов ва Акмалзода фаромаданд. Нусратхоҷа чанд қадам пеш рафта, аввал бо Урунов, баъд бо Акмалзода гарму ҷӯшон вохӯриву аҳволпурсӣ кард. Идрис ба Умархон нигоҳ карда мепурсид, ки аспро нигаҳ дорад ё не. Агроном ишорат кард, ки наистед. Урунов якта қадам партофта аз рӯ ба рӯ ба онҳо наздик меомад. Идрис беихтиёр лаҷоми аспро кашида нигаҳ дошт ва салом дод. Урунов бо Идрис ва диловар сардакак вохӯрӣ карду пас ба Умархон рӯй оварда гуфт: рафиқ агроном, мо дирӯз боз колхоз ба колхоз дар суроғи шумо гаштаем. ниҳоят дари хонаатонро қулф дида, гумон кардем, ки шумо зану бачаҳоятонро ҳам гирифта гурехтаед. ба ҷои салом алек ин хел гап сар кардани Урунов ба Умархон сахт расид. вале ӯ бо табассум гуфт: раис, магар аз дасти шумо гурехта халос шудан мумкин аст? аз дасти ман мумкин, лекин аз дасти ҳукумати шӯро не, гуфт Урунов ва ба паҳлӯяш ба Акмалзода нигоҳ карда боз давом намуд. мо дирӯз бо вакили наркомзем ба колхози Октябр рафта будем. он ҷо мардум агроном ба колхози мо намеояд гуфта худсарона ба кишти пахта сар карданд. мо манъ кардем. нағз кардед, гуфт Умархон.
шумо ба ман писхан назанед, овозашро баланд карда гуфт Урунов, ки аз ҷавобҳои бепарвоёнаи Умархон сахт ба ғазаб омада буд. Ман писхан назадаам, гуфт Умархон. Нағз кардед, гуфтам. Нағз кардам ё бад кардам, ба ин кори шумо набошад. шумо ба ман ёд надиҳед, гуфт Урунов, ки аз ғазаб меларзид. шумо агроном бошед, мана ба ин колхозчиҳо ёд диҳед, ки пахтаро кай ва чӣ хел кориданд дар кор. тавре кор баред, ки шуморо ҳурмат кунанд, ба худсарӣ роҳ надиҳед. дар шароити ҳозира худсарӣ ҷиноят аст ва бояд, ки беҷазо намонад. Урунов ба худ тарафдор ҷуста, боз ба Акмалзода нигоҳ кард. Акмалзода чашмони бозигарашро бо рӯймолча пок карда, пенснаи худро ба хачаки бинияш гузошту як сулфида гуфт: рафиқ Урунов, ба фикри ман ин ҷо ҷойи гап нест. мо бояд ҳозир агрономро гирифта ба колхози Октябр равем. Урунов сар ҷунбонда фикри Акмалзодаро тақсиқ кард. марҳамат, ҳамроҳи мо ба мошин шинед. ба Умархон муроҷиат карда гуфт Акмалзода. афсӯс, ки ман имрӯз ба колхози Октябр рафта наметавонам, гуфт Умархон. барои чӣ? пурсид Урунов. барои он ки имрӯз ин заминро накорем, нами замин мегурезад. мумкин пагоҳ дер шавад, ҳаво гарм. дер шавад, шумо ҷавобгар. чаро дирӯз накоридед? барвақттар фикр кардед? дирӯз нами замин бисёр буд, коридан мумкин набуд. имрӯз айни муддао, пагоҳ бошад дер мешавад. ва ғайр аз ин ҷо ҳама колхозчиён дар пахтакорӣ таҷрибаи қазоӣ надоранд. бе агроном кишт карда наметавонанд. колхози Октябр пахтаи тухмӣ мекорад. вай зарур, гуфт Акмалзода, ба ёрии Урунов омад. ин ҷо ҳам пахтаи тухмӣ мешавад, бо заҳрхан ҷавоб дод Умархон. кӣ гуфт? планро ман тасдиқ мекунам ё ин ки ту? пурсид Урунов. тоқаташ тоқ шуда ба туту гузашт. завод бо колхоз шартнома дорад. марҳамат, аз рафиқ Нусратхоҷа пурсед, гуфт Умархон. Нусратхоҷа, ки дар рӯ ба рӯ меистод, як қадам қафо рафт, то ки ба чашми Урунов нанамояд. ҳамин тавр? пурсид Урунов аз вай. Нусратхоҷа ҷавобе надода боз як қадам қафо рафт. мо инро сонӣ мебинем, ғурунгоз зада гуфт Урунов ба Акмалзода. Акмалзода низ ба маънои маъқул сар ҷунбонд. хуб, кани биед ба мошин шинед, амр дод Урунов ба Умархон. Умархон каме фикр карда гуфт: ман 2 рӯз пеш дар колхози Октябр будам. замини онҳо лой буд. шумо киштро манъ карда бошед, дуруст кардед. инро мо он ҷо рафта месанҷем, асабонӣ гуфт Урунов. рафиқ Ҷаҳонгиров, бо овози нарми занона муроҷиат кард Акмалзода. мо барои баҳсу мунозира вақт надорем. рӯз рафта истодааст. ман имрӯз ба колхози Октябр рафта наметавонам, ҷиддӣ ҷавоб дод Умархон. набошад ҳозир ҳамроҳи мо ба МТС меравед, бо таҳдид гуфт Урунов. ба МТС ҳам намеравам, бепарвоёна ҷавоб дод Умархон. худсарӣ, зиёнкорӣ мекунед. намояндаҳои ҳукуматро дар назди мардум беобрӯй кардан мехоҳед? бонг зад Урунов. беҳуда нагуфтаанд, ки забони сурх сари сабз медиҳад ба бод. рафтем. ба Акмалзода рӯ овард ӯ. ҳарду пас гашта ба сӯи мошин равона шуданд. Нусратхоҷа низ аз қафои онҳо рафт, то мошин гуселонад. Умархон як нафаси сабук кашида ба Идриси Диловар: хуб ба кор сар кардем, гуфт. Идрис хомӯшона лаҷоми аспро ба пеш кашид. тухми пошак аз нав ғиҷирот зада ба кор даромад. амаки Мирзохол халтаи холиро ба як китфаш партофта барои чигит овардан рафт. акнун гӯё дар китфи ҳамаи онҳо як санги вазнине бор карда буданд, ки аз шодиву сурури пагоҳи рӯзӣ ҳоло осоре намонда буд. Нусратхоҷа дар сари роҳи калон бо Урунов ва Акмалзода
хайрухуш карда, онҳоро гӯселониду сипас якдам истода фикр кард, ки боз ба сари кишту кор баргардад ё ба қишлоқ равад. вай дар ҳамин лаҳза ҳис кард, ки ба Умархону Диловар, Идрису Мирзохол, ба ҳама, ба колхоз, ҳатто нисбат ба ана ҳамин заминҳои ба кишти пахта ҳозиршуда нафрат дорад. вай онҳоро аз ин сабаб бад медид, ки аз сидқи дил кор мекунанд, ба замин, ба касби пахтакорӣ муҳаббат доранд. онҳо ҳукумати шӯроро низ барои он дӯст медоранд, ки ба онҳо замин ва ҳуқуқи дар замин ана ҳамин хел озод кор карданро додааст. муҳаббати онҳо ба ҳукумати шӯро ана аз ҳамин муҳаббати нисбат ба замин ва касби деҳқонӣ сар мезанад. барои ҳамин ҳам ин муҳаббат пойдор аст ва онро фақат бо ташвиқоти зидди шӯро нест кардан маҳол аст. ин муҳаббатро танҳо бо як роҳ, ҳамаи онҳоро як кушта, дилашонро чок карда нест кардан дар кор, фикр мекард Нусратхоҷа. оре, бояд ҳамин тавр кард. лекин ин осон нест. барои ин вақту соати муносиб ва дасти тавоно дар кор. ҳоло онҳо зуранд, ҳукумати шӯро зур аст ва рӯз то рӯз зуртар шуда истодааст. инро бояд ки мардона эътироф кард ва ба ҳисоб гирифт. агар ҳоло ҳукумати шӯро зур намешуд, магар Умархон ҳад дошт, ки дар назди мардум гапи ҷаноби Уруновро гардонда обрӯи ӯро дупул кунад. лекин Урунов ҳам зур. ӯ бо кӣ чӣ хел гап задан, бо душманаш чӣ хел мубориза бурданро хуб медонад. ба Умархон ҳам гап ёфт. худсарӣ, зиёнкорӣ мекунед. намояндаҳои ҳукуматро дар назди мардум беобрӯй кардан мехоҳед. офарин, хуб гуфтӣ. акнун дар хусуси вай гап задан осонтар мешавад. ба дилу гурдаҳат ҳам қоилманд, худ ба худ мегуфт Нусратхоҷа. лекин ҳушёр бош, агроном, ягон рӯз ҳамон дилу гурдаатро чок карда намакҷо накунанд. Урунов ҳоло бо шумо чӣ хел, ки гурба мушро медорад, бозӣ мекунад. ҳамон хел бозӣ карда гаштааст, вагарна дар як шаб на ту мемониву на Бурҳон Донёров. аммо мақсади вай дигар аст. вай ҳоло дар фикри шумоён не. вай аз пайи кори калон овора аст. бинобар ин шумо ҳоло вақти бисёре доред. метавонед замин кишт кунед, канал кобед. мо бошем ҳоло дар хизмати шумо ҳастем. шумо ҳатто метавонед бо мо баҳс кунед, ба рӯямон давед, писханду истеҳзо кунед. ҳоло даври шумост. мо сабр мекунем. сабр кунӣ аз ғура ҳалво мепазад, гуфтанд. ман ки хизматгори шумо бошам, ҳоло ба қишлоқ меравам ва барои шумо заҳрхӯрон чою нон ёфта мефиристонам. хуб аст, ки ҳоло Диловар дар саҳрост. агар насиб карда бошад, рӯи зебои Адолатхонумро як назар дида лаззат мебарам. Нусратхоҷа бо ҳамин нияту бо ҳамин умед лабонашро лесида ва мӯйлабашро сила карда ба қишлоқ равон шуд. пойҳояш ӯро беихтиёр ба тарафи қамишкапаи Диловар кашола мекарданд. Адолат дар тан камзули бахмалини сурх ва дар сар тоқии зардузии Бухоро кукулҳои майдабофтаашро парешон карда дар офтобрӯяи назди капа бо дудорчааш Зокирҷон менишасту ба вай чормағзу бодом шикаста медод. Зокирҷон чормағзу бодомҳои шикастаро ягонта нахӯрда ба калапушаш меандохт ва аз апааш талаб мекард, ки калапушашро пур кунад. ҳарчанд Адолат мегуфт, ки ҳаминро хӯр, баъд боз шикаста медиҳам, бача розӣ намешуд. Адолат маҷбур буд ҳар дафъа аз ҷо бархоста ба капа дарояду боз як каф чормағзу бодом гирифта барояд.
ва баъд онҳоро бо санг шикаста ба калапуши Зокирҷон андозад. Нусратхоҷа ӯро ана дар ҳамин ҳолат, вақте дар каф чормағзу бодом аз дари капа андаке хам шуда, кокулҳояшро мисли навдаҳои маҷнунбед овезон карда баромаданаш дид. Адолат ба паҳлӯяш нигоҳ кард ва ошиқи ғарибро надид. Вай ду кокули ба гарданаш печидаро як поён карду бо қомати хеле зебо тоб хӯрда, кокулҳои аз китфонаш овезонро ба қафо партофт ва ба назди Зокирҷон рафта сари зону нишаст. Вай боз ба додарчаи инҷиқаш чормағзу бодом шикаста медоду парвои олам надошт. Нусратхоҷа ҳангоми тоб хӯрда кокулҳояшро ба қафо партофтани Адолат дилаш таҳ кашида об шуду рафт. ӯ аз ин пеш ҳеҷ гоҳ ба ин тарзи мафтункунанда печу тоб хӯрдани зан ва дар ин ҳол ин тариқа зебо мавҷ задани кокулҳои майдабофтро надида буд. ӯ дар як лаҳза ақлу ҳушашро бой дода, мисли ҷавони 17-солаи навошиқ чӣ гуфтану чӣ карданашро надониста монд. баъд монанди дуздон тарсида чанд қадам бесадо пеш рафту ба Адолати сархам наздик шуда беҷуръатона гуфт: «Келин, ба мо ҳам аз чормағзу бодом мерасад?» Адолат як ларзида сар боло карду Нусратхоҷаи чакманпӯши бадҳайбатро дида, дилашро ваҳм гирифт. ӯ мехост бархеста гурезад, вале ноилоҷ абру чин карда: «Шумо ҳам бачамӣ?» гуфт. «Оҳ, Келин», гуфт Нусратхоҷа бо алам, «кошки ман ҳам мисли додараки шумо мебудаму шумо ба калапуши ман ҳам чормағзу бодом шикаста медодед». Зокирҷон ҳаросида калапушашро саросима ба бағалаш зер кардани буд, ки нисфи чормағзу бодомҳояш пош хӯрданд. Бача қаҳр карда калапушро ба замин партофту ба гирья даромад. «Гирья накун, додар, ҳозир ҳамашро чида ба калапушат меандозам», гуфт Нусратхоҷа ва хам шуда чормағзу бодомҳои ба замин пошхӯрдаро чида аз нав ба калапуши бача андохтан гирифт. ӯ дар дилаш хурсанд буд, ки ҳоло барои худ шуғли дилхоҳе ёфт. Адолат аз шарму ҳаё арақ бароварда буд ва лаби поёнашро сахт газида гирифт. ӯ ҷуръат намекард ба ин марди бегона, ба ин ғули биёбон гӯяд, ки ба роҳат рафтан гир. Зокирҷон инҷиқи дигар мунтазири пур шудани калапуш нашуда, гӯё аз апааш қаҳр карда бошад, ба сӯи хонаи худашон рафт. Адолат дид, ки дар паси капа бо марди бегона танҳо мондааст, зуд бархоста гурехта ба даруни капа даромад. Нусратхоҷа ҳам ин дам ақлу ҳушаш баргашта ба худ омаду ба воҳима афтод. Агар ӯро касе дар ин ҳол дида монад, чӣ фикр мекунад? Дар паси капаи арӯси нав поида нишастан чӣ маънӣ дорад? Рафту диловар омада монад чӣ? Хайрият дар атроф касе нест. аз ин ҷо зуд гурехтан лозим. оё ба Адолат чизе гӯям ё не? ӯ дар назди дари капа истода як сулфиду: «Келин, хайр, калапушро худатон баромада гиред, ман рафтам». Акнун ӯ бо салобат иззати худро нигаҳ дошта якта қадам партофта мерафт ва зуд ба қафо баргашта нигоҳ мекард, ки Адолат аз капа мебарояд ё на. аммо Адолат ҳеҷ не ки барояд. Вай аз ман хафа шуд магар, фикр мекард Нусратхоҷа. Охир барои чӣ? Ман ягон гапи бад назадам ку. Албатта зер карда ба сари вай рафтан хуб ҳам набуд. ба ҳар ҳол арӯси нав. ҳеҷ гап не, набояд хафа шавад. мо ҳам чӣ кор кунем? Муремми. охир вай ҳам фаҳмад дия. Нусратхоҷа хушҳолона табассум карда мӯйлабашро як хорида монд. ҳоло ӯ дар осмони ҳафтум буд. ба ҳар ҳол имрӯз ҳам Адолатро дид. ба вай гап зада ҷавобе гирифт. Пас оянда ба умед аст. амаки Мирзохол
оҳубараи даштиро ром карда тавонистааст, на худ ӯ оҳучаи хонагиро, оҳучаи гӯёро ром карда натавонад. Метавонам, ба шарте ки илоҷи диловарро ёбад. Лекин ҳоло диловар ба вай даркор аст. Бисёр даркор мешавад. Вай набояд аз Нусратхоҷа шубҳае дошта бошад. дили ӯро ба даст даровардан лозим. Чӣ сахт аст зиндагӣ! Маҷбур мешавӣ, ки ба рақиб дӯстӣ кунӣ, ба душманат муҳаббат изҳор кунӣ, ба касу нокас хизматҳо кунӣ, аз баҳри номусат гузарӣ. Майлаш, ҳеҷ гап не, зарур бошад, раво бошад. бузургон беҳуда нагуфтаанд, ки бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзарад. Хайрият, ки бигзарад гуфтаанд. агар намегузашт, чӣ кор мекардем? Хеле бад мешуд. модом ки бигзарад гуфтаанд, пас мегузарад. ҳамааш мегузарад. фақат ишқи адолат нагузарад бас. адолат бояд, ки ба мо ҳам каме адолат кунад охир. лекин ҳоло ҳар рӯз ба капаи вай рафтан хуб не. ақаллан диловар каме дуртар бошад буд. балки вай ба муҳоҷиркашонӣ меравад кӯ. бале, ҳамин ки кишти пахта анҷом ёфт, ӯро ҳамроҳи Идрис ба Ҳоид мефиристонам. бигзор дилаки адолат барои шавҳаракаш камтар ҷиғ-ҷиғ кунад. бигзор вай келинчаи танноз фаҳмад, ки ман фармонфармои шавҳараш мебошам. вай бояд, ки бо ман дониста ҳушёр шуда муомила кунад. ҳамин тавр оянда ба умед аст. Нусратхоҷа мағрурона мӯйлабашро хормол карда ба идора ба назди Машрабов даромад.